Наша заказ готов. Спасибо. Опа. Ина гирифтаги мо. Ҳар семонда ятта гирифтем. ҳабиб. Чока чӣ хела тамошо маъқул шид? Не маъқул шида. Чӣ хела хамайна я сатил ҷуда харитовар дадам бухтора. Ма. Чӣ хела? Ҳами тамошо ту барои ту чӣ дар кора гадра? Ҳами одамо чикор кардам тамошо наздик чаманам мебра ҳавои тоза мечи. ҳавои тоза дар ин дарун мекаши бата. Мо ҳавои кешра мекашем. ҳами тамошо барои ту чӣ дар кора? Тамошо? Ай. Тамошо мекунӣ ягон чиз мебинӣ хай набо мерай. Намеше ягон чиз мехриш кама седи мисис мегаби. Бепара меше ба мерай шав хуши ховд мебарай. Зинда боше, ақлияти зур гирифтем да. Хай бародарони азиз, мо се каса омадем. Як монда оҷа фақат қаравлай. Яду чӣ гирифтем? Шампун гирифтем, а? Шампун гирифтем. Бо яду чӣ дигар барои хона гирифтем. Ана ба ин шакл камтар активния, ва ям активнитар як ва як қаравл мондем. Ана қаравл мондем, мо инҷа омем. Инҷа тамошо. Ана яду кашка қопа гирифтем да инҷа. Гӯшти марғач. Мезанем. Ана то тайёр шудам, уже тайёр шуда гай. Оз мебинем чӣ гирифтем.